ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмуразия бародаро, имрӯз 9 феврал қарор дорем дар молбозори ҳоҷи шариф шаҳри Бохтар Қурбонтеппа вилояти Хатлон 1000 рубли русӣ баробар бар 119 сомону 50 дирам. Бародаро навор кардем гоҳҳои гусоладор, молои майда, барача, гӯсфандаи бародор, бузои афғонӣ, такҳои афғонӣ навор кардагем. Бародаро видеоро пурра тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канал обуна шавед. Яктаи лайк барои пешрафти канал. Бародаро тавсия мекунем еврозаборҳо, касоне ки дар хонаашон заборҳои замонавӣ хушрӯ забор карданӣ ҳастанд, бо 70 намуд гул забор мебурад. Бародаро заказ кардани бошед, рақамо дар рӯи экран ватсапша мемонед, шумо через ватсап заказ мекунед, вариантоша пашта метавонед, вибр мекунед, заказ мекунед. Бародаро доставкаш, установкаш ҳамаш ҳаст бо маслиҳат. Бародаро боз як эълони дига дорем, як канали бародарро тавсия мекунем, олами шведо. Бародаро ссилкаш дар описание, канали я акай. Бародаро фақат молои швед парода, гоҳҳои гусоладор, буқои швед парода мебурад. иншолло молоша мегирен, баракат меоем. Бародаро мо видеоро сар кардем, видеоро пурра тамошо кунем. Бародаро аз шумо дастгирӣ фақат як гоҳ ай пеш. Бародаро 7200 очо бача савдо шудааст. бачаш гуножинча оз нишон мекунад чӯчош. Бародаро сар бега 4-5 литр шир доштааст. не гуножинчаша 7200 харидааст. бародаро навор кардастем аз молбозори ҳоҷи шариф шаҳри Бохтар Қурбонтеппа гуноҷини нарша 18000 мега. Бародаро буғузу қисириш номаълум аст, шикамуш калон шуда истодага аниқ намедонам мега буғузу қисириша. нарша 18000 мега. Бародаро 15000 бозор кад мега. не майдаша як сола гузашта будааст. дига парода гибрита пешам тамошо кунем. мана иш неки сименталаи шам бегу сола чандта зоидагиша маълумот надорем. буғузур сершам аниқ намедонем. гуфт 35000 мега нарша савдо мешавад. Баро бозор ҳозирашта нархи аниқ накардааст. 35000 мега қафошона нишонад. ина мол ай қафошона бародаро ина гоҳи ҷӯшо савдо шудааста. гусолаш баш мода гоҳи сиёҳ. сар бега 6-7 литр шир доштааст. бародаро бозор нарх кадааста. саҳари барвақт 13 кадааст. ҳозир 12700 яка савдо дорад. соҳибаш ҷои пулгириш 14 мега. ҳозир бо савдо рафтеста. 12800 кард. 12800 бародаро 13100 биромад. 13100 бо савдо рафтеста. Бародаро соҳибиш 13800 мега пулгириш. 28 мода
Saharu Bega 10 ta shir ba garantişa. Saharu Bega 10 ta shir ba garantiş moli. Jayna cho'cho'sha tamosha qilasiz. Narx navosh 18000 somon ay mobiladora barodaro. Hoji chand kad bozor? Bozor chand kad? 15000 bozor kardas barodaro. Ne xafuşan tamosha qiling. Navangi go'isiya barodaro 13200 bromat va gisoboshcha. Çok şurçay, xeli go. Barodaro navangi go'isiya 13200 bromat, so'yibush 13700 bromat. Oli savdo puxtagi nemis. No dalshi meri. Barodaro narxi go'y kaloni zoti. Go'y Galishtem barodaro. Mumkin ki chalisham bosha. Narxi 35000 mega qati bu qachasha o'zi qachasham bishomete. Qachash bir ruspasa ya ruspas dumoamish das na cho'chosh barodaro. Chak shodi kishlar. Narxi navosha 35000 mega Sahara Bega 14 litr shir doshtas qati nay bu qachasha barodaro. Mana qachash. Yakni chiqil. Qacha fahmi. Shu. 35000 mega narxa muomila dora. Bozor chand ka? Ay 20 to 20 hafta. Barodaro bozor ay 20000 to 27000 somona narx kardas hozirashda dodagi nevis. Na barodaro narxi gusfandoy barador barodaro. Gusfandora tomosha qiling. Gusfandoy yosha. Ин ҳамеш камтар пиртарда ин айношно бораи мумкини созан сини солшон 2500 ям муомила дорам бародаро. Гусфандои барадор. Саҳар 2200 фрухте мега ҳозир 1800 якас ҳамаша яҷоя карда иста додаги нест бародаро. Бародаро ин нархи қушқорои калон пурсида будем ина. Quşqora quşqorjon ayniki 8 ta quşqora hammash yakjoya savdo shid barodaro. Hammash yakjoya. Tomosha qiling. 8 ta quşqor 30000 somoni savdo shid. 30 ta quşqor 30000 somonga savdo bo'ldi. Akalar hisob kitobini o'zlaringiz chiqarib olasizlar. 8 ta quşqor 30000 somon savdo shid. Ne dutash hami kaloni hami hardisha. Badi jan jagutay diga yaxilot bas va digarosh 4 tash bu diga razmi. Kaloni hami dutash. Chandi 400 ha. Barodaro ina narxi buzg'olo. Nemjad nar moda aralash buzg'olo. Duni moa, se moa, 4 moa barodaro. Yo chandi taqoy 400 xaridas. Hammasha yakjoya. 400. Amira maydaku shuna dagjo shon 400 xaridas. Barodaro ina такой авони. Зой авони пурсиза будин така шифтам ҷои ядта мода шамда агар ҳо буга ваёшам навор мекунем. 3000 дита така бародаро муомила дора. Ака бозор чанд кад инора? Ҳардиша 4.5 син солш чиқелай? 20 солай ҳардиша 4.5 бозор нарх кадааст бародаро. Мушобина. Бародаро ина зой авони оча бача дутта бачаш наи сияш такай наиш муда
Я ҷоя чанд гуфтем ба ҳар сеша? 6000 бародаро дутта бачаш кати. Такав модаш кати 6000. Бозор чанд кадака? Ягум чи. Ира тоқам кадан? Модара. Накадая? Накада бародаро. Тоқа чанд мегӯям ирака? Модаша. Чанд? Якним бародаро. Сини солиш хела? 9 моҳ. Ҳаршам 9 моҳ бародаро. Такашам бишаш. Амира якним мега муомила дора бародаро. Ин модаша. Бародаро гусфандаи оча бача. Гусфандаи оча бача ва буғуз. Кадомиш бача надора буғуза. Ина барош бародаро. 2500 ай муомила дора бародаро. 2500 муомила дора бародаро. 2100 сумӣ фрухте мега якта дута хеле фоиз бо якас якташа 1750 сум кардаиста якта гусфанди пирша 1800 1750 1900 гусфандои ёшоша 2000 кардаистан амқи фрухтаистан бародаро خیلی نرخ نوی برادر اینا روزی 9 تاش سودا شده 9 تا دوستش جدا کرده میگرفته است 1900 سومونی گوسفندای اوچه بچه دوستاق برادرو 9 تاش هم جدا کرده میگیره 1900 سومونی سوریافت برادر اینا برای شیرخور 850 سومونی مامیلا داره برادر 850 برادر مامیلا داره باز بزرگ چند کدگیش هم میپرسیم بازار نشیدن خلیفت 650 700 بزرگ کرده است برای چهار نودا شیر دار бародаро бухаи калони зотӣ калонтарин бухаи бозори ҳамрӯза номи будааст 3000 мега муомила дора бародаро бозор то 26 кардааст вайда камтарам кардагиам бародаро намбақаи қафош бародаро бародаро нархи буқачаи карпат 7000 мега муомила дора бародаро тамошо кунед чӣ қадр буқачаи хушрӯ бозор то 6000 кардааст то 6000 вайда камтарам кардагиам бародаро бародаро буқачаи савдошидагӣ ёфтем барои шумо 5300 инаи буқача савдошидагӣ бародаро найра 5300 нами нуқтаи сурх савдошидагӣ ира ҳамина 6000 мега муомила дора хулосара хитом мебарад инаиш 53 савдошидагӣ бародаро якта буқачаи дигар савдошидагӣ ёфтем бародаро 4600 савдо шудааст
4-600. Бардора ҷои буқачаҳои майда дуромада намеша бардора барои ҳамин дертарак надорем ҷа сӯёмка карда намеша сӯёмка хушур намеояд барои ҳамин ба қадри имкон навор кардастем. Бардора ина як таи дига буқачаи савдошудаги ёфтем 5600 ҳози барака шудай сумша ҳисоб дорам. Буқаи қафос зад. Ина бардора буқачаи аъла савдошудестай байнда 300 сум мондагиай 55 харидор кард 58 соҳибиш гуфтестай байнда 300 мондагиай ҳоли савдо рафтестай. Ина 56 шидижа. Ина бардорам 56 савдоши буқачаи аълаи қашқа 56 бардорам савдоши сума ҳисоб дорам. Kanali чия канала? Канали Маъмур Азия. Маъмур Азия. Салом бачаҳо. Тамом. Бачаҳо саломо қабул кунед. 47. Бародаро ина нархи буқачаҳо. Буқачаҳои майда майда 5000 мегам муомила дора ҳар душа 9000 кардааст бозор. Ина ями акай. Ина сеташа 5.5 мегам муомила дора. Ина ями акай шомтена соҳиби молина. Хоб инора 46 47 кадагиам. Я исан нигоҳ соҳиби молина. Ина бародаро тамошо кунед ин сета калони шай найдита майдаш бародаро ба қадри имкон навор кардастем бародаро барои камбудиҳо бахшиш бо барое ки мол бисёрай ҷотангай сёмка хушрӯ наёмадеста.